ассалому алайкум дӯстони азиз, ин шабакаи голос мигранта мебошад ва ман Ҳабибулло Қурбонов бо шумо ҳастам. дӯстони азиз, пеш аз ҳама узр мепурсам, қариб як ҳафта буд бо шумо ҳамсӯҳбат нашудем, як каме маъзамон набуд ва алҳамдулиллаҳ ки нағз шудем. ин беморӣ ки дар тамоми дунё паҳн шудааст, дар Русия рӯз ба рӯз низ авҷ гирифта истодааст ва мутаассифона зиёд бародарони мо муҳоҷирони тоҷик низ ба ин беморӣ дар хонаҳо гирифтор шуда истодаанд. Ба мо бисёр мерасад хабарҳояшон ва мувофиқи маълумотҳои расида мутаассифона аллакай 3 нафар тоҷикони мо аз ин беморӣ фавт карданд. ба аҳли хонаводаашон сабри ҷамил мехоҳем ва дӯстони азиз, аз ҳамин сабаб ки бисёриҳо дар ташвиш ҳастанд, агар касе ҳам камтар шамол мехӯрад, грипп мешавад, зуд метарсад ки шояд ба ҳамин бемор гирифтор шудааст. ман бо духтур Умар Азизов, ки яке аз духтури тоҷик аст, дар яке аз давлатҳои Аврупо дар Сербия кору фаъолият мекунад, бо ӯ ҳамсӯҳбат мешавам ҳоло тариқи скайп ва ин суҳбати моро шумо гӯш мекунед. ман ба ӯ якчанд саволҳои хело муҳим метиҳам оиди мана ҳамин беморӣ, ки мо чӣ гуна фаҳмем ки ба ин беморӣ гирифтор шудаем, аломатҳояш чӣ гуна аст, чӣ кор кунем ки ба ин беморӣ гирифтор нашавем ва якчанд саволҳои дигар, ки ин Умарҷон бисёр як духтури пуртаҷриба аст, аз ӯ суол мекунем. вале нагуфта намонам ки Умарҷон чанд навор дорад, ки агар шумо надида бошед ҳатман дар омада бубинед, маълумотҳои бештар мегӯяд оиди ин мавзӯъ, ки мавзӯи рақами 1 аст дар дунё. ҳамаи наворҳояшро ки оиди ҳамин беморӣ аст дар ҳам комментарияи видео, ҳам дар описанияи видео мегузорам, ҳатман дар омада бубинед. шабакаи Умарҷонро низ дар описанияи видео мемонам, ҳатман дар омада наворҳоро тамошо кунед. ва ҳоло бошад биёед суҳбати моро тамошо мекунем, ки хело суҳбати олиҷаноб аст. салому алайкум Умарҷон, пешакӣ ба шумо миннатдории худро баён мекунам. ҳазор раҳмат, ки бо ин қадар саволҳое ки беҷавоб дар Инстаграм доред, ин қадар саргардон ҳастед, вақти худро ҷудо кардаву бо мо дар алоқа баромадед. ва алайкум ассалом, раҳмати калон Ҳабибҷон, ба шумо низ раҳмат, ки манро фарёд кардед. ман аз шумо бениҳоят миннат дорам. Умарҷон, худо хоҳад имрӯз оиди бемории нав коронавирус ҳамсӯҳбат мешавем, ки қариб тамоми Россияро аллакай воҳимааш фаро гирифтааст ва мутаассифона зиёд муҳоҷирони тоҷик ба ин беморӣ гирифтор ҳастанд, дар хонаҳо маҳкам ҳастанд, изолятсия. шукри худо, мо чандин нафари онҳоро хӯрока бурдем, аз барои он ки баромада наметавонанд ва якчанд бародарон низ мутаассифона аз ин беморӣ фавт карданд. оиди ҳамин мавзӯъ якчанд саволҳои муҳим дорам. Умарҷон, шумо беҳтараш ба мо бигӯед, ки мо ҳамчун нафароне ки оиди тиб таҷриба надорем, фаҳмиш надорем, чӣ гуна бифаҳмем ки ҳамин беморӣ дар мо таъсир кардааст, гирифтор шудаем ё ки на? бениҳоят саволи хуб аст Ҳабибҷон. мутаассифона на шумо, на ягон нафаре ки гӯем ки ҳатто духтурам бошад, наметавонад ки бигӯем ки самостоятельно фаҳмад ки ба ҳамин бемор гирифтор аста ё ки не. чунки барои муайян кардани ҳамин беморӣ ҳатман бояд ай ташхисо гузарӣ, бояд тест спорӣ ва баъдан муайян карда мешавад ки ҳамон шахс ҳамин бемор гирифтор аст ё ки не. вале мутаассифона ин замон ҳамин корро фақат дар беморхонаҳо карда мешавад ва гӯем ки дар баъзе аз лабораторияҳои пулакӣ. вале бояд гуфт ки нархи тест, яъне ҳамон анализ бениҳоят вазнин буд, бениҳоят қимат буд. шумо танҳо метавонед Ҳабибҷон ё ки дигар бародарон танҳо метавонанд ки тахмин кунанд ки ба ҳамин бемор гирифтор ҳастанд ё ки не. гӯем ки аз аломатҳояш, агар аломатҳояшро гӯем ки донед. масалан, ман худам қариб 3 рӯз беморӣ кашидам, ба сахт тарсидам ки шояд ба ҳамин касал гирифтор шудагӣ будам, чунки дар бозорҳо будем, ба мардум ёрдам мекардем, миёни зиёд шумораи одамҳо будем, бемаска мегаштем. хай кор мекунед, чихеле маскаам чиркин мешавад. ман қариб 3 рӯз таспи беҳад баланд доштам ва алҳамдулиллоҳ соз шудам. 3 рӯз гузашт, сахт сардард, тасп, ҳамаи чӣ буд, ҳамаи нишонаҳояш буд, вале алҳамдулиллоҳ он набудааст, гузашт. хоб Умарҷон, ҳамон аломатҳои беморӣ кадомҳоянд тақрибан? рости Ҳабибҷон, ба ман бениҳоят зиёд бародарои тоҷик ҳамин вақтҳои охир бениҳоят зиёд менависанд, ки баъзе онҳо бигӯем ки дар як квартира 10 нафаранд, дар як вагон 15 нафар зиндагӣ мекунанд
ва якчанд одамо, якчанд ҳамин бародарони тоҷики мо гурӯҳ ба ҳамин беморӣ аллакай гирифтор шудагӣ ҳастанд ва ҳамин гӯем ки бисёри ҳамво ҳамин шахсоне ки бемор шудагӣ ҳастанд якчанд аломатҳоро дар хушон гӯем ки эҳсос мекунанд. ман мехоҳам ки ҳамин аломатҳоро ба онҳо фаҳмонам ба хотире ки онҳо фаҳманд ки тахмин кунанд ақаллан ки ба ҳамин бемор гирифтор ҳастанд ва гӯем ки дар карантин шинанд ё ки ба муолиҷа шурӯъ кунанд. ин аломатҳо кадомо ҳастанд? Бисёри онҳо аз баландшавии гӯем ки ҳарорат шикоят мекунанд. ҳамаи онҳое ки ба ҳамин беморӣ гирифтор шудагӣ ҳастанд, ҳамин тоҷикое ки ба ман нависанд, ҳамааш мегӯянд ки тасб карданд, яъне ҳарораташон баланд шуд. қариб ҳамаи онҳо гуфтанд ки гулудард ё сӯхтакунӣ дар гулӯ дар онҳо мушоҳида карда мешуд. ҳамаи онҳо ва бисёри онҳо на ҳамааш гуфтанд ки сулфаи гӯем ки хоқ доштем, сулфаи сахт буд, якчанд секунд гӯем ки сулфа мекунем ва якчанд дақиқаи дигар бесулфа ва баъдан бо сулфа мекунем. дар бисёри онҳо ҳамин аломат ҳам дида мешуд ва дар бисёри онҳо беқувватӣ, яъне онҳо мегуфтанд ки каме кор мекунем дигар зуд монда мешавем ва яъне ки беқувват ҳастем ва боз гӯем ки дар бисёри онҳо нафастангӣ ҳам дида мешуд. азбаски ин аломатҳое ки ман номбар кардам дар бисёр ҳолатҳо дар грипп ҳам дида мешавад, гӯем ки зуком ва дар дигар вирусҳое ки ҳар сезон моро гӯем ки ба бемориҳои гуногуни рӯи нафас меёранд, яъне ки бемориҳои вирусии роҳи нафас бисёр монанд аст ҳамин гӯем ки аломатҳош. ба ҳамон хотир танҳо баъди тест, яъне анализ бурдан, яъне ташхис гузаштан мешавад муайян кард ки ҳамон шахс гӯем ки ба ҳамин бемор гирифтор ҳаста ё ки не. хуб якчанд аломатҳои дигар ҳам дорад, албатта ин аломатҳош камтар мушоҳида карда мешавад ва гӯем ки дар якчанд фоизи ҳамин шахсоне ки ба ман муроҷиат карданд дида шуданд. ин рафтани гӯем ки шикам буд, дарунравӣ, дар баъзе онҳо дард дар мушакҳо, дар сар, дар устухонҳо дида мешуд ва дар баъзе онҳо гум шудани эҳсосоти бӯй ва гӯем ки мазза. онҳо гуфтанд ки мо мазза ва бӯйро дигар эҳсос намекунем. вале ин бояд гуфт ки ин муваққатӣ аст. албатта инҳо баъде ки шифо меёбанд ин аломат яъне нест мешавад. онҳо маззаро баъдан мефаҳманд, бӯям гӯем ки ба қавле барқарор мешавад. аке умарҷон рост гап ҳамин чанд аломатҳои шумо зикр кардем қариб ҳамаш дар ман буд. дарди устухонҳо, дарди мушакҳо, дарди сар аз замин 2 рӯз қариб бардошта намешуд, вале алҳамдулилло гузашт. гуфта бояд чанд бор шуд аллакай ман мегӯям ҷон ки бисёриҳо ҳамин хел мегузаронанд, худашон ҳатто намефаҳманд. ҳамон шахсое ки ман қати чанд гап мезанам мегӯяд ки бародарам вазнинтар шуд масалан, ё ки намедонам як одами наздикмон вазнинтар шуд ва ӯро ба беморхона бурдем ва вақте ман пурсам шумо чӣ хел гузаронидаистед, мегӯяд ки мо фақат ҳамин сӯхтаи гулӯ дорем, каме тасб мекунем, каме месулфем, мегӯяд тамом, яъне ки сиҳат мешавад мегузарад ҳамин хел ва шахс бисёриҳош ҳамин хел сабук мегузаронанд. лекин бо ҳастанд шахсоне ки мутаассифона аз сабаби ки вазни баланд доранд ё ки бемории қанд доранд, фишор баландӣ доранд, бемориҳои дилу рак ё ки шуш доранд, онҳо камтар вазнинтар мегузаронанд. ва хулоса шумо ба фикри шумо ман оё ҳамин бемории ҳамин коронавирусро аз сар гузарондам ё ин ки грипп? мутаассифона айни замон абиҷон инро фаҳмида намешавад. фақат пас аз оне ки ҳамин гӯе ки пандемия гӯем ки баҳс мешавад, танҳо пас аз коридани антитила як намуд анализ аст, мешавад шумо фаҳмед ки ҳамин бемориро шумо гузарондед ё ин ки не. хоб умарҷон фарз кардем ки як нафар дар як квартира ки ғайри ӯ дигар нафарҳо низ дар он ҷо зиндагӣ мекунанд, он нафари бемор шудагӣ бояд чӣ кор кунад ва он квартираҳое ки дар гирду атрофи вай ҳастанд онҳо чӣ кор кунанд? хуб абиҷон вақте ки шахс гӯем ки дар худ аломатҳое ки ман дар боло аллакай номбар кардам мебинад, набояд дарҳол паника кард ва бояд ба ёрии таъҷилӣ занг зад. Не, набояд ба ёрии таъҷилӣ занг занад, чунки ёрии таъҷилӣ айни замон ҳозир агар ки мо бинем якумаш ки намеояд, чуноки ки шумо медонед вазъият нохуб аст дар худи Русия ва ёрии таъҷилӣ танҳо ҳамон ҷое меравад ки дар он ҷо беморон вазнин гузаронида истоданд ҳамин бемориро. дуюмаш ин ки дар вақти саршавии беморӣ ба шумо духтур лозим нест, чунки духтур ягон дору гӯем ки надорад зидди ҳамин беморӣ ба шумо тиҳад ва шахс гӯем ки сиҳат шавад. ман ин чизҳоро дар канали ютуби худам аллакай чандин маротиба шуд мефаҳмонам, вале ба ҳар ҳол хуб дар кадом ҳолат бояд шахс яъне ки ташвиш шавад ва ба ёрии таъҷилӣ занг занад? ин бениҳоят муҳим аст. якум агар шахс гӯем ки нафастанг мешавад ва зуд нафас мегирад, агар ки дар ҳолати муқаррарӣ гӯем одами калонсол дар 1 дақиқа аз 16 то 20 маротиба нафас мегирад
ва вақте аз 20 маротиба зиёд шуда нафасгирӣ, донед ки ҳолатон гӯем ки нохуб аст, нохуб шуда истодааст, вазнин шуда истодааст ва ҳатман ба ёрии таъҷилӣ гӯем ки занг занед. ва дуюм ки вақте ҳарорати бадан бениҳоят баланд мешавад ва вақте ки одам ҳолаташ бениҳоят вазнин мешавад, дар ин ҳолат албатта ки бояд ба ёрии таъҷилӣ ҳатман ва ҳатман бояд занг зад. ва сеюм вақте ки дар шумо гӯем ки баландшавии ҳарорату сулфаву ҳамин чизҳои гуфтам ҳаст ва болои ин шумо зуд монда мешавед, гӯем ки каме кор мекунед ва ҳис мекунед ки дигар қувват нест. дар ин ҳолат ҳам ҳатман бояд ба ёрии таъҷилӣ занг занед. вале агар ки гӯем ки агар шахс гӯем ки худро хуб ҳис мекунад, сабук ҳис мекунад, шумо набояд гӯем ки ягон дору хӯред, чунки дору зидди ин вирус айни замон вуҷуд надорад ва дорое ки дар беморхона гӯем ки истифода мекунанд, оно ҳама эксперимент аст, яъне зидди вараҷа, яъне малярия ва зидди вируси норасоии одам ҳаст. ҳамин доруҳо ҳамонро гӯем ки эксперимент мекунанд. дар баъзе ҳолатҳо ба баъзе бемороне ки вазнин ҳастанд ба онҳо кӯмак мекунанд. вақте ки дар як хона яъне ки шахс як нафар бемор мешавад, мутаассифона шанси бемор нашудан дар ҳамон як гурӯҳ бениҳоят паст аст ва шояд ки ҳамаи онҳо бемор шаванд. ба он хотир бояд як нафаре ки гӯем худро нағз ҳис мекунад, бояд ҳамон нафар фақат ба берун бирояд ва дарояд, яъне ягон чи дар кор мешавад ҳамон шахс фақат меравад меёрад. агар ки имконият бошад ягон шахси сиҳат рафта ёрад, ин беҳтарин мешавад, вале агар ки имконият набошад, умуман шанс нест, бояд ҳамон шахс маска кунад барои оне ки дигароро бемор накунад. вале якчанд хонаҳое ки бачаҳои тоҷик зиндагӣ мекунанд ва аз он ҷо як кас бемор шудагӣ аст ва ба беморхона бурдан, онҳоро тамоман подъезд биромадан намемонанд, умуман ягон касашонро, ҳарчанд ки онҳо худро 100% солим ҳис мекунанд. мо хӯрокашон бурдем, ҳатто берун биромада гер мегӯем намебироянд, буроварда дар пушти дарашон мондем, баъд мо берун биромадем, баъд даршона кушода гирифтанд хӯрокаро. ин кор ҳабибҷон бениҳоят кори хуб аст, ба хотире ки агар имконият хеле ки гуфтам имконият бошад, шахс набояд ба берун барояд, яъне ки агар ки бемор бошад худашро карантин мекунад то сиҳат шудан. агар шахс яъне ки бемор набошад, бо ягон бемор контакт кардагӣ бошад, самоизолясия мегӯянд 14 рӯз то ҳамон муддате ки гӯем ки беморӣ муайян мешавад. ва ҳамин корро кунад. Лекин ҳар яки мо ягон наздик дорем, ягон шахсони наздик дорем дар худи Русия. албатта мешавад ки ҳамонро гӯем ки рафта барои мо ягон чи харида биёр ё ки ба картааш яъне ки пул мегузаронем, вале ягон нафаре ки бемор аст ва имконият дорад ки ба хонаи дигар равад, илтимос мекунам ки ба ягон хонаи дигар бародарон наравед, чунки ҳамин ҳолатҳо ман аллакай дидам ки шахс худаш бемор мешавад, ба ягон квартира гӯем ки ягон бародарони дигари тоҷик меравад ва ҳамаи онҳоро бемор мекунад. Масалан дар як хона 10 кас зиндагӣ доранд, як касаш бемор мешавад, ҳамин коронавирус мешавад ва як нафар онҷа мегурезад. олям сари вақт гуфта мегурезад ки аллакай сари вақт нест, позна шудагӣ аст, ҳарчанд ки ӯ худро солим ҳис мекунад, аллакай позна шудагӣ аст, дер шудагӣ аст, гурефта ва дигар квартира рафта, баъди 14 рӯз мебинӣ ки дар онҷа ҳам пайдо шуд. бале ҳамин ҳолатҳо бениҳоят зиёд шуда истодааст. мутаассифона ба ман ҳамин бародаро муроҷиат карда истоданд ки ба мо як кас омад, мо ҳама сиҳат будем, як нафар аз фалон гӯем ки ҷо омад, баъди вай мо бемор шудем, мо аз ҳамин кас гирифтем беморро. ба фикри шумо қариб 99% албатта ки аз онҳо гирифтагӣ шуд ва он маъноеро надорад ки албатта вай шахса бояд кушт. аз он хотир ба муҳоҷирон бисёр хоҳиш карда мекунем ки бисёр аз ин квартира ба ин квартира нагузаранд ва агар дар ҳолате ки дар ҳамон хона пайдо мешавад ҳаминчунин беморӣ, нагурезанд аз он ҷо ки рафта дигар ҷойҳоро ҷазир мекунанд. бале ҳамҷон, фикратон 100% дуруст аст. хоб умарҷон, наворамонам хело дуру дароз шуд. як саволи дигар метиҳам ки бигӯед чӣ хел мо худро аз ҳамин беморӣ пешгирӣ кунем ки гирифтор нашавем? хуб ҳамҷон, саволи беҳтарин аст. ҳамин савол ман аллакай дар чанд навор фаҳмондагӣ ҳастам, лекин ба ҳар ҳол бо баъзе бародарон ба ман менависанд, ҳамин хел саволҳоро метиҳанд, дар инстаграмам менависанд. ман ба ҳамаи онҳое ки айни ҳол моро тамошо мекунанд як муроҷиат дорам ки барои пешгирӣ кардан аз ин вирус шумо бояд ин корҳоро гӯем ки анҷом диҳед. якумин маслиҳати ман ҳамин аст ки аз одамон ақаллан 1-2 метр бояд шумо дур истед. ҳатто гӯем ки як муддате хоҳиш мекунам ки даст бо даст яъне салом накунед. мешавад ки якдигар гӯем ки салом алейкум гӯем ё ки ассалому алейкум гӯем, фикр мекунам ҳамин кифоя аст. дуюм, дастҳоро ҳар 1 соат пас ё агар шавад зудтар
ва инчунин ҳатман пеш аз хӯрокхӯрӣ бо собун, бо ягон чизи дигар не, бо собун 20 секунд ё 30 секунд ақаллан бояд шӯед. Бисёриҳо ба ман менависанд ки ёки дар комментариҳо менависанд ки мо медонем чӣ хел шӯем, вале мутаассифона 99% одамон намедонанд ки чӣ хел бояд дастро шуст. Бояд ҳар як нуқтаи даст бо собун шуста шавад. Ҳатто гӯем ки байни ангуштон, нохунҳо, дохили нохунҳо ин бениҳоят муҳим аст. Ман аллакай навор дорам дар ин бора, метавонанд дар оян тамошо кунанд. Сеюм, илтимос, ина бояд ҳама донад, як илоҷ кунед ки бо дастони худ рӯй, гӯем чашм, бинӣ, даҳони худро нарасед. Умуман ин кор бениҳоят қин аст, албатта медонам, лекин бояд шумо ин корро айни замон бояд ёд гиред. Чорум, дастони худро бо маҳлулҳои спиртӣ гӯем аз 65% зиёд, бо арақ намешавад албатта, бо маҳлулҳои спиртӣ аз 65% яъне зиёд бошад, тез тоза кунед. Салфеткаҳое ки гӯем ки спиртие ки дар аптекаҳо мефурӯшанд, ноям мешаванд. Хоб панҷум, иммунитети худро гӯем ки бояд ба қувват кунем ва нағз нигоҳ дорем. Ба чеснок хӯрдану испандуркунӣ мутаассифона намешавад ки иммунитет баланд шавад, ба хотире ки агар ки ин хел мешуд, дар якчанд давлатҳо ба мисли Хитою, Эрону, намедонам Испания, Италия, ҳатто Амрико, испанду чеснок бениҳоят зиёд аст. Лекин чӣ хеле шумо медонед дар онҷо фафт аз ин беморӣ бениҳоят зиёд аст. Ба ҳамин хотир намешавад фақат чеснок хӯрд, дигар чизҳоро нахӯрд ва иммунитет баланд шавад. Не, як дона чеснок хӯрдед, бояд дигар меваҳо, сабзавотҳо, дигар чизҳоро ҳам гӯем ки сари вақт истеъмол кунед. Танҳо дар ҳамин ҳолат мешавад ки иммунитети одам яъне ки ба қувват шавад. Хоб, иммунитетро гӯем бисёриҳо манда менависанд ки доктор ягон дору гирем барои иммунитета ба қувват кардан. Не, ягон дору нест, ягон витамин ҳам нест ки гӯем ки иммунитета ба қувват кунад. Бояд инҳоро донад. Танҳо мева ё сабзавот, бо як бори дигар мегӯям, хонаро гӯем ки тез ҳаво додан, сари вақт хӯрок хӯрдан ва хӯроки дуруст хӯрдан, албатта об нӯшидан, машқ кардан, айни ҳол метавонад иммунитети шуморо каме гӯем ки хуб нигоҳ дорад. Шашум, аз ҳама чизи муҳим гӯем ки паника накунед, ба хотире ки паника карданам ба он ҳолатҳое меорад ки одам ҳар хел амалҳое мекунад ки дар ақл туғри намегирад. Лекин беэҳтиёт бояд набошед. Ин ҳамин маслиҳатҳое ки буд ман ба онҳо додам, вале бисёртар шахсоне бояд эҳтиёт кунанд ки ҳама бояд эҳтиёт кунанд, албатта бояд, лекин шахсоне ки бемории гӯем ки бемории шуш дил, бемории фишорбаландӣ, қанд ва шахсони пиронсол бисёртар ва бисёртар бо эҳтиёт бошанд, чунки ҳамино бисёртар бемориро ба азнин мегузаронанд ва ҳамино бисёртар мефафтанд. خب دوستان عزیز فکر میکنم که با بسیار سوالهایمون جواب گرفتیم و اگر سوالهایی باشد که شما جواب نگرفتید حتما میتوانید در شبکه یوتیوبی عمر عزیزوف دکتر عمر عزیزوف در آمده در زیر کامنتاری هایش چون که در اونجا اینستاگرامش نیز هست و در زیر اپیسین این ویدیو هم یوتیوب و هم اینستاگرام شما مونم میتوانید سوالهای خود را اونجا نویسید و حتما عمر جان که وقت یافتن و شما جواب میدهند. خداوند این ویروس رو هرچی زودتر از سر ما مردم ببردارد عمر جان و نوار رو با آخر میرسونیم. با شما تشکر زیاد عمر جان که بار دیگر وقت جدا کردید. با شما نیز رحمت ابیجان می‌ناد دارم. خداوند یک بار دیگر میگم که این بیماری رو هرچی زودتر از بین مردم نیست کند، به خاطر که متاسفانه همین ویروس از دیگر حالت‌های اکونومیکی که بودن کریزیس ها گویم از اون زیادتر گویم که تأثیری سخت میرسوند. با همین خاطر دعا میکنیم.